падар зери ин ном симои нафаре пешаназар ҷилвагар мешавад ки сутуни хонадон асту такягоҳи фарзанд. дар кулли фарҳангҳои олам падар нишони файзу баракати хонадон, роҳнамои ташаккули шахсияти фарзанд ва қиблагоҳу муқаддасоти инсон аст. аммо дар ҷомеа гоҳо ҳаводисе ба вуқӯъ мепайвандад ки дар афкори мардуми мо ғайри таҳаммул ва ғайри қабул аст. қатли падар бо дасти писар гӯшношунидтарин ибора дар фарҳанги ҳазорсола, вале ҳаводиси доғдоре ки шаби 31 марти соли 2020 дар шаҳри Душанбе рух дод барои ҷомеаи мо нангинтарин ҳаводис ва таҳаммулнашуданитарин хабар гардид. Саъдиев Аслиддин Меҳроҷиддинович санаи таваллудаш 24 августи соли 1985 сокини ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, кӯчаи Есенина, гузаргоҳи 8, хонаи 9. мафсуф дар хонаи падараш Саъдиев Меҳроҷиддин Саидович ки соли таваллудаш 15 апрели соли 1955 аст, бо зану ду кӯдаки ноболиғаш истиқомат мекарданд. Саъдиев Аслиддин ки ду кӯдаки хурдсол ва оила дораду дар таъминоти моддиву тарбияи фарзандон кӯшиш намекард ва ҳамеша оварагардӣ мекарду нисбати оилаву фарзандон беаҳамият буд, ҳар замон аз ҷониби падараш Саъдиев Меҳроҷиддин танбиҳу накӯҳиши падарона медид. марҳум Саъдиев Меҳроҷиддин писараш Саъдиев Аслиддинро падарона накӯҳиш мекард ва талаб менамуд ки ӯ ба кори муфиди ҷамъиятӣ машғул гардида масъулияти таъминоти моддиву мадании фарзандону оилаашро мустақилона бар дӯш гирад. ин амали падар ки мехост фарзанди баркамолашро ба роҳи росту меҳнати ҳалол роҳнамоӣ кунад, дар дили писар ҳисси бадбинӣ ва хусуматро нисбати падар бедор кард. дар ҳамин асос судшаванда Саъдиев Аслиддин Меҳроҷиддинович шаби 31 марти соли 2020 тахминан соати 12 қасдан бо мақсади куштани падараш Саъдиев Меҳроҷиддин Саидович дар манзили истиқоматиашон бо корти хоҷагӣ ба узвҳои ҳаётан муҳими падар зарба зада ӯро ба қатл мерасонад. суд Саъдиев Аслиддин Меҳроҷиддиновичро бо моддаи 104 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои одамкушӣ, яъне қасдан аз ҳаёт маҳрум сохтани одами дигар гунаҳгор донист. ҳукм аъзоми ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳр Душанбе 11 феврали соли 2021 суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дар ҳайати раискунандан Маълумзода, машваратшоҳи халқӣ Ҳабибуллозода ва Сафарзода бо котиби Бобоев бо иштироки Абдулкарим Давлатӣ Аюбзода дар маҷлиси ошкории судӣ дар бинои суди номурда парвандаи ҷиноятиро бо айбдории Саъдиев Аслиддин Меҳроҷиддинович таваллудаш 24 августи соли 1985 зодаи шаҳри Душанбе, миллаташ тоҷик, маълумоташ миёнаи нопурра, муваққатан бекор, оиладор соҳиби ду фарзанд, санаи 19/06/2020 сол бо моддаи 244 қисми 4 банди б Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ бо маълум сохтан озодӣ ба муддати 8 солу 6 моҳ ҷазо таъин карда шудааст. ҷои иstiqomatаш шаҳри Душанбе, кӯчаи Есенина, гузаргоҳи 8, хонаи 9, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон. аз санаи 3 декабри соли 2020 чораи пешгирӣ дар моди ба ҳабс гирифтан татбиқ карда шудааст. бо моддаи 104 қисми 1 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон айбдор кардашударо баррасӣ намуда суд муайян кард. бо дасти моддаи 332, 336, 338, 339, 341, 344, 347, 348 Кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд ҳукм кард. Саъдиев Аслиддин Меҳроҷиддинович бо моддаи 104 қисми 1 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шавад ва бо маълум сохтан озодӣ ба муддати 14 сол ҷазо дода шавад. ба ӯ бо моддаи 104 қисми 1 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси талаботи моддаи 67 қисми 3 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи маҷмӯи ҷиноятҳо бо роҳи ба ҷазои навтаъиншуда аз ҷазои бо ҳукми суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе аз санаи 19 июни соли 2020 бо моддаи 244 қисми 4 банди б Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маълум сохтан озодӣ ба муддати 8 солу 6 моҳ таъин гардида қисман зам намуда ба маҳкумшуда Саъдиев Аслиддин Меҳроҷиддинович ҷазои ниҳоӣ бо маълум сохтан озодӣ ба муддати 20 сол бо адои он дар колонияи ислоҳии дорои низомаш сахт таъин карда шавад. саршавии муддати адои ҷазои маҳкумшуда Саъдиев Аслиддин Меҳроҷиддинович аз ҳамин рӯзи 11 феврали соли 2021 ба ҳисоб гирифта муддати ҷазои бо ҳукми аввалаи суд адо гардида
ба муҳлати адои ҷазо ҳисоб карда шавад. ба маълумоти шаҳрвандон расонидани ин амали нангин ба таъриху тамаддун ва ҳуввияти миллати тоҷик бегона танҳо бо маъно ва мақсади он аст ки бо тамошои ин хабар бинандагон хулосаи ҷиддии хешро бароранд ва дар таълиму тарбияи фарзандон ва омода намудани онҳо ба ҳаёти мустақилона ба саҳландгорӣ роҳ надиҳанд, зеро дар фарҳанги миллати мо беҳуда намегӯянд фарзанди нек боғи падар, фарзанди бад доғи падар.